омодагиҳо барои таҷлили ҷашни наврӯз дар пойтахти мамлакат бо марому дар сатҳи баланд қарор доранд. Пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанберо имрӯзу то абад пойтахти Наврӯз метавон гуфту Тоҷикистонро ватанаш. То таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ як ҳафта монд. Аз ин рӯ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе омодагӣ ба ифтихори таҷлили иди бостонии Ниёгон ки таърихи беш аз 6000 сола дорад, корҳои омодагӣ бо маром идома доранд. аз қадим то рӯзҳои ба шумор мондаи Наврӯз хонаву раста ва деҳаву шаҳрҳоро тозаву омода мекарданд. зарфҳои шикастаро мепартофтанд ва ҳатто мӯи сари наврасонро метарошиданд ва ё кам мекарданд. номи ҷашни мазкур Наврӯз бозкунандаи аҳкоми он аст, яъне таҷлили рӯзи нав. рӯзи нав ба маънои боз кардани зиндагӣ аз саҳифаи нав ва тозаву ороста кардани хонаву маҳалли зист яке аз ҷанбаҳои хоси Наврӯз мебошад. аз ин рӯ имрӯз дар хиёбону роҳрав, кӯчаву боғҳо ва майдонҳои пойтахт ба ифтихори ин санаи фархундаи бостонии миллати мо корҳои омодагӣ ҷараён доранд. ҳанӯз ободкориву омодагӣ бахшида ба таҷлили Наврӯз ба этмом нарасида, аллакай фазои тафреҳиву идона пойтахти мамлакат шаҳри Душанберо фарогир аст. қисмате аз дарахтони ороишӣ аллакай гул кардаву дарахтони дигари мавсимиву ороишӣ низ чанде баъд навшукуфта хоҳанд шуд. дар тамоми давлатҳое ки Наврӯзро ҷашн мегиранд, дар андарками он ҳамчун рамзи иди мазкур аслан хони ҳафтсину ҳафтшинро дар овизаҳо инъикосу тасвир мекунанд. вале дар Тоҷикистон ба ғайр аз истифодаву инъикоси тамоми паҳлӯе ки ба Наврӯз рабт доранд, боз рамзе дигаре ки аслан бе он Наврӯзро наметавон тасаввур кард, дар саргаҳи ин ҷашн дар Тоҷикистон қарор дорад. ин суманак аст ки онро дар Тоҷикистон ҳамчун нишонаи ин ҷашни бостонӣ пазируфтаанд. ва имрӯз суманакро ҳамчун рамз ва нишон аз Наврӯз дар майдонҳову боғҳои пойтахт ба таври хеле зебову азим сохтаву ороиш доданд. бемуҳобот ин нишони рамзиро бо ин андозаву зебоӣ танҳо дар Тоҷикистон метавон дид. зебоиҳои Тоҷикистон ва табиати он дар воқеъ ногуфтанӣ аст ва дар тасвири он тахайюлу қалам оҷизӣ мекашанд. масалан танҳо ба ин манзара аҳамият диҳед. дар назари аввал омодагиу тасвирҳои наврӯзӣ ва сабзаву дарахтони шукуфта, яъне аллакай бедориву накҳати гармии баҳор ҳукм фармост, вале дар пасманзари он ҳанӯз кӯҳҳои сарву афлок кашидаи барфпӯш аёнанд ки дар як вақт моро дар воқеият дар баҳор нигоҳ доштаву ба дида ба зимистон мебарад. корҳои омодагӣ дар майдони истиқлол низ идома доранд. ҳол он ба итмом нарасида, вале зебоияш касро тасхир мекунад ва ин ҳанӯз бо назардошти он аст ки ороишоти махсуси чароғиву рӯшноӣ шабонгаҳ зиннати дигар доранд. сокинону меҳмонони пойтахтро дар рӯзҳои таҷлили Наврӯз дар майдону хиёбону боғҳои дигари шаҳри Душанбе низ манзараҳои дилфиреби бо завқу диди баланди бадеӣ пешниҳод шуда интизор аст. яке аз рукунҳои ҷашни Наврӯз ин дар остонаи он ба ҷо овардани тозагӣ дар маҷмӯъ аст. дар ботину зоҳир хонаву дар ва кӯчаву шаҳр ки дар мисоли тозагиву омодагиҳои пойтахти мамлакат мо онро баръало мушоҳида карда метавонем. ба чунин сатҳ таваҷҷӯҳ доштану дар амал татбиқ намудани тадбирҳои омодагӣ бозгӯи фарҳанги баланд ва ҳуввияти миллӣ аст ки он метавонад намунаи рӯшане бошад барои шаҳру ноҳияҳои дигари мамлакат ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани Наврӯзи байналмилалӣ ки зимнан мақоми байналмилалиро он бо ташаббуси Тоҷикистон касб кардааст. манушер Ализода, Маҳмад Саиди Камол барои барномаи ахбор.